ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен. Бошен ҳаматон ҳама вақт. Ҳаматон дар ҳурмат раҳмат. Аэропорти Жуковский да қарор дорем. Хостем ай вазъияти проверка, ай нарх навои билет камтар шумо да маълумот расонем, барое ки айни замон одамҳое ки дастрошна билет гирифтестиянд барои ҳамин рӯз ё ки барои пагаҳра мисол дастрошна, билетошон Москва Душанбе 17, 18, 19 ҳазор, Кулоб 13, 14, 15 ҳазор, бохтарам хуҷандам дастрошида билетошон қимат ғалтидеста. Агар возможност дошта бошем барвақттар бигирем, хубтара ки мисол баъзеош то 5-6 ҳазора арзонтар меғалта агар ки барвақт бигирен. Ва вазъияти проверка вообще проверка нест, спокойно гаштестиян, ягон каса документ напрсидестиян. Мегӯем ки ҳамин одамои бедокумент аэропорти Жуковский қатъи мераванд ва кадомеам ки рафтани боша ҳамин аэропорти Жуковский брава беҳтарай. Ва баъдан и бародаре ки билетша барвақттар гирифта будем, арзонтар гирифта будем, якам тарак мепурсем нархи навои билета шумода мерасонум. Салому алайкум бародар. Алайкум салом Абдуллотиҷ. Ирӯз ай Жуковский Душанбе 7:40 регистратсия 10:00 иншаллоҳ парвоз ака. Билета чанд қа пеш гирифта будем ака? 15 рӯз пеш гирифта будам, 7000 гирифта. 7000 рубл. Ҳамин рӯз бо зан задем. Ҳамин рӯз зан задем, пурсидем 19000 шид. Дастрош нида. Мақсад ки барвақт гирифтанашон хубтарай. Омади проверка чӣ буд ака? Ягон проверка нест, алҳамдулиллоҳ 100%, шукрона што бе ташвишай бачаҳои ғарибиёӣ намегузаре барри. Документҳо чӣ хелай? Документҳо хай бе документ. Бале, бале акаҷон. Ва баъдан барои мардуми тоҷик нафарҳое ки билет гиранд, мардуми муҳоҷир да ягон чӣ намеги ака? Мардуми муҳоҷир ава салом алайкум. Ҳам бародара дастгирӣ кунед, иншаллоҳ бародари беҳтаринае. Ҳам ки занг мезанед, иншаллоҳ билетотона ба нархи дастрас мегирамед я 100% ахлач бигем. Боше ҳаматон ай нарх навои билет якам тарак маълумотон мерасонум ва кадомеш ки қиматаи дастрошния мисол Москва Душанбе агар ки барвақт бигирем ай 11700 рубл, дастрошнида 19000. ҳамин рӯз барои худаш бигирен, ҳамин рӯз бигирен, ҳамин рӯз равем. Москва Кулоб ай 9400 рубл то 15000 рубл. Москва Бохтар ай 8500 рубл то 19500 рубл. Москва Хуҷанд ай 14000 рубл то 19000 рубл. Бале билетҳо қиматшидаги ай пештарада хеле фарқ дорад. Нархша хайхтонам дидем. Метолка мода қиматаи ҳамаи авиакасода нархҳои билет қиматшидаги ай Тоҷикистон омадан ай Душанбе Москва ай 19800 рубл то 25000 рубл. Кулоб Москва ай 18000 рубл то 21000 рубл. Бохтар Москва ай 17500 рубл то 29000 рубл ки дастрошне 29000 рубл. Хуҷанд Москва ай 19800 рубл то 24500 рубл. Ва боқӣ паноҳи Аллоҳ сарбаланд хонаобод боше. Савол ягон дар бораи документ, дар бораи кӯдак чанд фоиз мегира ва барои возвращение общем чӣ саволе боша номером дар комментария ҳастай, занг занед, иншаллоҳ ҳаракат мекунем, ҷавоб мегардонем. Агар ки успеҳ накунем WhatsApp да сообщениятон намонед, иншаллоҳ ҷавоб мегардонем. Бошен ҳама вақт сарбаланди хонаобод.